Умина, хоҳари азиз, аз хандаи бахт ҳамеша хуррам бошӣ, хушнуд зи мову ҳама олам бошӣ. Мо дасти дуо баҳри ту мебардорем, эй дидаву дил, дур зи ҳар ғам бошӣ. Ин табрикот бахшида мешавад аз номи падару модар ва се бародар Анвар, Абубакр ва Нуриддин, бахшида ба ин рӯзи хоси арӯсии ягона духтари ноздони ин хонадон Омина. Омина, хоҳари азиз, арӯсиву қадамҳои некат ба зинаҳои мустақили зиндагӣ муборакат бошад. Имрӯз аҳли хонавода, падару модаре ки туро бо заҳматҳои беандоза ба камол расонданд ва бародароне ки ба қимати ҷон ҳифзу муҳофизатат карданд, хостанд ин рӯзи накӯву арӯсии зебоятро бо беҳтарин ҳарфу каломҳои қашангу гуворо бароят самимона табрик гӯянд. Чун ту духтари нозу ягонаи ин хонаводаӣ, онҳо хеле ҳаяҷон доштанд аз дидани либоси сафеди арӯсӣ бар танат, аз чеҳраи зебои арӯсият, аз гусел кардану рафтанат ба хонаи бахтат. Агарчи арӯсии як духтар барои аҳли хонавода хушбахтӣ аст, вале аз тарафи дигар падару модар хеле барои диданат пасмон мешаванд. Худо кунад, ки ҳамеша дар он хона хушбахту хушрӯз бошӣ, азизам. Ҷони модар, азизи падар, ягонаву эркаи хонавода Омина, арӯсият муборакат бошад. Духтари ноздони қашангу зебо, худо кунад, ки бахтат мисли ҳаме либоси арӯсӣ ба бар кардаат сафеду нек бошад. Худо кунад, ки бо домоди нозанин то охири нафаси зиндагӣ бо ҳамин як бахту як тахт дар канори ҳам хушбахт бошеду соҳиби фарзандони неку солиҳа гардида ба зинаҳои хушбахттарини зиндагӣ дар канори ҳам бирасед. Ту барои хонаводаат хеле азизӣ. Онҳо аллакай дуои хушбахтиятро додаанд. Худованд беҳтарин келину меҳрубонтарин ҳамсар ва азизтарин модар туро гардонад. Бигзор хизматгори шавҳару хусуру хуштоман бошӣ. Бигзор як келини ба пову қадам ва неке бошӣ. Бигзор чодари бахт бароят пояндоз бошаду аз меваҳои ширини зиндагӣ баҳра бубарӣ. Туро мо бо нозу заҳматҳои беандоза ба камол расондем. Бо чӣ қадар муҳаббату меҳрубонӣ, ишқу хушнудӣ, то хушбахт бошӣ, то нек бошӣ, то обрӯи мо хонаводаат бошӣ. Худо кунад, ки бахтат нек бошад, ҷони модару меҳрубони падар. Арӯсият муборакат бошад, эй азизи хонадон Омина. Агарчи туро бо либоси арӯсӣ аз хона ба обрӯ ба шавҳар додан як давлат аст, вале мо волидон ҳамеша пасмонат мешавем ва ҳамеша барои хушбахтият дуогӯ ҳастем. Омина, духтари ноздони мо, хоҳони он ҳастем, ки кабутари бахтат дар осмони баланди зиндагӣ доимо дар парвоз бошад. Киштии умрат доимо дар баҳри бекарони зиндагӣ ҳамеша дар шино бошад. Дарахти орзуҳои ҳардуятон меваи ширин ба бор орад. Ту дар канори домоду домод дар канори ту ҳарду зебанда бо ҳамед. Аз Худои меҳрубон талаб мекунем, ки саодати зиндагӣ насибатон бигардад. Ҳар куҷое бошед, ҳамеша боли сари сабади дӯстон бошед ва ҳеҷ гоҳ сари хам, дили ғам ва чашми намро набинед. Духтар ширини хонадон, ҳамеша дар ҳалқаи меҳру муҳаббати ҳамдигар хушиҳои зиндагӣ насибатон бошад. Эй арӯси нозанину домоди меҳрубон, Омина, арӯси қашанги мо. Мо бо калом ҳарфҳои дили падару модаронаи худро баён карда наметавонем, зеро онҳо хеле бузургу зиёданд. Вале ҳамешаву дар ҳар нафас барои хушбахтият дуогӯ ҳастем. Пас арӯсият муборакат бошад, эй азизи волидон. Омина, бигзор хушбахт бошӣ.